Бародарони азизи арҷманд, ассалому алайкум. Бародаро, имрӯз бозам мо, бозам ҳамин триммер, бозам ҳамин баклажкаи бензину автол дар ҷоҳои мо. Расид вақти дарави гандум, вақти ҷамъ кардани ғалла. Каҳдарав идома дора, алафдарав гандум ҳам расидагӣ, алафдаравам мондем, омадем, ки гандум хоқ нашава. Шалпармон кард. Алафа мотоблок қати дравидем, бародаро, дар навори дигарӣ мебинӣ. Гандума ба триммер дравидистем. Ба русӣ меган бензокоса. Бародаро, соли сеюмай, соли чорумай, ки кор фармудистем ҳамира. Хайр, чишм нараса. Титан ном дора, 800 сомон гирифта будем барвақт. Хеле кор дод. Ҳамин сол кор мекард, камбуд надошт. Фақат ки кишодим, гильза поршня дидем, ки танаи поршень хирошидагӣ буд кам-кам. Гильза поршень ҳалиш кардам, тамом. Бечораи бакш, сараки бакшам шикаст, нашикаст, сахт маҳкам кардем, болош парид, рафт. Салафан пеш кардагиай, валш ҳаму валай, дастаош ҳамин сол як даста шикаст, дастаи чапа инҷа шикаст, дасташа бо нав кардем. Дастаи ростш ҳаст, туғриай, бандаш банди пешина, осш рубин, худаш титан. Имсол ҳамтари таҷҳизоти иловагӣ гирифтем. Ира мегӯянд гандумдравак, барои дравидани гандум. Теғаш ҳамо араҳай, мараи пешина 40 дандона, мешавад, ки 60 дандона ё 80 дандонаш будани. Фақат 60 дандона, 80 дандонаш победитель алмазош дар сари дандоно будагӣ, камтар мулоиманд, ки дар алаф хӯрда мешаванд. Худашам мулоимай, тез намешкананд, тез намепаранд. Хубиш ҳам яке дар санг мезана, дандонаш каж мешава, и алмазо намепаранд. Хубии 60 дандонага, 80 дандонага. 40 дандонагаш сафедаш оҳани сахтай, дар санг зад, дандонаш бисёр мерезанд. Ду бор, се бор дар санг зад, тамом. Кам кам зад, ду бор, се бор, ҳамаи дандонаш мерезанд, лекин бақувватай, сахтай. Дандонош сахтан, мақсад сахте, ки оҳан сахтай, не ки тез мепаранд, чарсан. Яъне таҷҳизоте гуфтем, гандумдравак барои драви гандум. Ай хам шидан дравидан, бовар кунӣ, ай фикраш шалпар мешавам, бародаро. Барои ҳами ҳамеро гирифтем, беҳад хуб дравида истааст. Ана дравидагии мо, бародаро, ҳамин хел. Мо бараза мегем, хатак мегем, боз катака меган. Ана ҳамин хел, қариб ки 4 метр паам. Ай тараф мегирем, меом, боз ай тараф мегирем, мебарам, 2 метри, 4 метр. Ҳаминҷа 80 сотих гандум дорем. Ира заминашиносӣ медонӣ. 80 сотиха мо 40 сотихша дравидем. Дина рӯз саҳарӣ сар кардам, ҳозир соат 10, соат ними 10, соат ними даҳай ҳозир. Ҳамин қадр дравидам, ним ҳаминҷа мешава, ҳамин қадр дигар дравидам. Насиб боша, як соати агар ду баразаи дигар бирам, иҷаш буд мешава. Мегзарем бари поён. Бари поёнаш ягон 2-3 соати дигар кор дора. Инам хеле, бародаро, дар тарзи тоза дравиданаш. Ина нигаҳ кунӣ, худто нигаҳ кунӣ, ки бараза ҳаминҷа хуб яксара, ана иҷа байнаш будагӣ, тозаҳай. Хеле якта нимта ай ҳамаи даст меғалта. Иншам мегзарем, иншам бараза, иншам бараза, иншам ҳам бараза. Иҷа пайи касе гузаштагӣ ба омаиш ро надравидааст. Ана ҳамин хеле тоза медрава. Қаноатбахш не, беҳад аъло, бисёр хуб. Фақат ки камтар меларзонад рӯзҳои аввал, як рӯз, 2 рӯзи аввал шалпар мешавад. Триммер ҳам хеле меларзонад, бензокоса, алафдаравак бигем. Ана ҳам хеле гандумам, шукронаи Аллоҳ, ки имсол беҳад хуб шудагиай. Чӣ ба ки кам бигем, доим бигем, ки хубай, хубай. Ина дидисте, ҳамин гандум шинондагӣ, тирамоҳ, тирамоҳ шинондагии мо ҳар ҷо ҳар хел. Хишашам хишаи хуб шудагиай, нағзай. Гандумам гандумҳои калон калонай. Як хишаша бигирем, расидагиай. Вақти дравшай камтар агар дер кардем, бигем, мешава. Ана дунашам хеле буз бала, буз балай нисбати дигар дунаҳо. Баъзе Донаҳо ҳастанд, ки майдаанд. И донаи гандуми мо, тухмимон беҳад хубай. Ина дар камера отпечаткаҳои пальцем дюрай, изи ангуштомон дюрани. Хайр, бародаро, мегзарем тарафи дарав кардан. Фокус. Мегзарем тарафи дарав кардан, мебинем, ки чӣ хел медарава, нишон метиҳем. Баъзеҳо занг задан, гуфтанд, ки бародар, ҳамин гандумдарак надаравидест аст. Ростӣ, беҳад хуб медарава, беҳад хушрӯ медарава. Намедонам, чива наметавонам даравида. Фақат ки мушкили ҳамиай: дар байни алаф, дар байни гандумо ҳамин намуд алаф ҳай. Ҳозир мебрормаш. Меган печик, ира меган печик. Анами дар танаи гандум печидагӣ рафтагиай. 5, 6, 10, 15 бутаи гандума, хишаи гандума ба якдигар васл кардагиай. Дар вақти драви ҳамо камтар сахттар бурдан дар кор. Ҳамин триммера доса сахттар бурдан дар кор, ки ҳамира бизана, бикана, барое ки дигарош да маҳкамай. Агар хеле алаф надоша, бе ягон монеа дравида рафтан мегирӣ. Бародар азиз, драва тамошо кунед. Камтар медравем, як барза, ним барза, шумо истироҳат кунед. Ана, бародаро, тарзи дравидани гандум ҳамин хел. Касе агар маъқул шава, касеро маъқул шава, касе ки гирифт, надравид, натунист дравида. Баъзеҳо гирифтан, гуфтан, ки намешава. Не, асосаш хеле нест, ки намешава. Мешавав, наметонем. Анаи ҷавоби дурустай, бародаро. Ами дастат ки бишина, камтар ҳаракат кунӣ, тамом, ҳамин хел тоза медравӣ. Мо ҳам аввал дравидем, камтар и тараф тараф баразара ним гирифтем, мишти гирифтем, нашид, нашид, ахир ҳамин хеле моро маъқул шуд. Касера ки чӣ хеле маъқул шава, бародаро. Ина аввал дравидагиёмон ним бараза, ним бараза, и маъқул нашид. Аввали аввале ки сар кардем, ана ҷай нигаҳ кунед, ки безеб дравидем. Гандумо баъзеш ҳастанд. Ана ҳами аввал тити чош кардем. Хай, бародаро, касера маъқул шуд, маъқул шуд. Дар Султони Кабир қимат нест, 40 то 60 сомонай. Драва маъқул шуд, лайка зер кунед. Хай, бародари азиз, мо ҳаракат мекунем ба пеш. Ин моли куҷоай?